Тӯҳфаи бениҳоят зебо аз номи Апайшаҳлоҷон аз Россия рӯй карданд. Беҳад миннатдорам. Ҳазор раҳмати калон апаҷон барои қадрдонитон. Беҳад чизое ки мехостагӣ мара рӯй карданд. Ман ҳамаи кушона беҳад мехостам. Кушон аҷоибо духтаро зурай. Ҳамаи кушоне ки ҳозир рӯй карданд таналния. Ман шуморо гуфта будам ку зани ҳевармай ҳамаи гирифт. Зани ҳевармай ҳамаи гирифт. Беҳад мада маъқул шудак. Бовар мекунед ҳамаи херура мепӯшона. Ягон зарра рӯ хеле чизои доштагиш маълум намешава. Даже чира мепӯшона. Веснушка, доғ, ҳамаи чира. Ман дидам да. Баъд и коллаген дора таркибиш да духтаро. Ина золотои коллаген доштае ки таҳти рӯра ҳам нигоҳубин мекуна, ҳам таналниро бозӣ карда метавона. Баъд SPF дора. SPF-ш и солнцезащитнияи духтаро. Дар офтоби 45 градусарам биравен гарден. Ҳатто зиёда бинем плюс дора. Зиёд даже офтоби баландам боша шуморо таҳти рӯтона намесӯзона. Ҳамаи хел чӣ хеле буд рӯтон ҳам хел места таҳти рӯра рӯшани хушрӯ мекунад. Мара бинен ман одами хали сафеди бадам нестам, сабзинарам нестам духтаро. Средняя кожаи ман дуюмша гирифтам. Агар шумо сафеда кам бошем дуюмша мекунем, барое ки и сафед якмуш бо беҳади бад сафед мекуна. Одаме ки сафед боша бо айвро сафедиш мекуна. Барои шумо метавонед дуюм бигирен. Кадомида мехоҳа ина номерои Апайшаҳлора мемонам. Беҳад наставники зуран. Баъд ё чиян духтаро ҳамаи корш ба тамоми санъатш худаш заказ мекуна. Ай ҳами Корея, ҳами борора худаш заказ мекуна. Чиста корейская, ина made in Korea. Ина и пломба задагия, даже бинем пломба задагия. Ира да ҳатто кушодагӣ неста, ҳеҷ ки ҳама инаҳа эмблемаҳош задагӣ 100% коробкада. Баъд и хубиш дар чие? 3 та дора дырништа. 2 та запасной дора. Ҳозир ман мекушам, распаковка мекунам, нишон медиҳам. Барое ки 2 таша мемонен места, мумкин чанд сол бара. Духтаро касе ки хоҳиши кор кардан доранд, ина номерошон Апайшаҳлора мемонам. Номерошда муроҷиат кунен, регистратсия мекунанд. Мастер продажа шудагиянд. Ина суратшонам мемонам ки ина ба қуллаҳои баланд чӣ хел зани тоҷик расида ё беғарзаи дига кор ҳам мекунанд. Боз кори иловагишон кори инами ширкати Атомия беҳад маоши баланд ки дора. Мехоҳанд ки ҳар як зани мо зиндагиш дигаргун шава. Шуморо метонен, ҳама метона. Барои ҳамин касеро ки мехоҳад ки наставники беҳтарин дошта боша ки ёрдамаш дия ба мисли дигарора ки чихе пеш бурдагия ҳамроҳош группаш бениҳоят одамаш бисёрай. Шуморо манам хел наставники беҳтарин ки дар кор боша муроҷиат кунен, ба мисли худаш пеш мебара, ёрдамтон мекуна. Духтаро кори хубай. Касе ки кор мекуна дар ҳамин группаҳо ҳаста, ҳамон мефаҳманд. Гапи ҳар каса гӯш накунен, фақат ба дили худтон кор кунен. Шуморам мехоҳен зиндагитон дигаргун шава. Ҳар яки мо занҳо мехоҳем. И кор маоши ҳармоҳа дорад. Дар ин ширкат на танҳо косметика, доруворӣ, ҳатто инами хел пилёнкаҳои пишивои беҳтарин, тамоми чиз дора. Канал доранд. Каналшон дар дуроен духтаро дар каналшон мебинен. Ҳамаям хали маҳсулотҳои борож ями Атомира нишон метиҳанд. Маълумоти пурраро аз худшон бигирен. Комментарияда мемонам силкаи ютубшона ва номерошона нависен, кора сар кунен. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани гӯшбирон дилу ҷигарам ҳаст. ҳақиқатиш аввал дила бо ҳамроҳи гӯшт дар равғани бисёртарак. Маълуме ки бинен равғанаш бисёртарак жарид мекунем ша камтар, инами хел сирхак мешава. Баъд ҷигара ҳамроҳ мекунем. Барое ки ҷигар тез мепаза, аввал ҳами гӯшту дила сирх кардам. Баъд ҳамроҳ мекунам ҷигара. Баъд ҳамаша бо нишон метиҳем духтаро, барое ки рецепти ҳар кас ҳар хелай. Ман ба ҳамин тарз тайёр мекунам. гӯшбирони об намеандозем, худаш сок меброра. Тамошо кунед чӣ хел соки помидору болгари пиёз чӣ хел меброя. Ина ҷигара ҳамроҳ кардам. ҷигарам тафт метиҳем, хунош амихел шуштагием тоза, ба ҳар ҳол обуш қоқ мешава, хунош қоқ меша, жарид мешава. Баъд пиёз, болгарӣ, боқимондаи чизоша мурч ҳамроҳ мекунам. Намак ҳамроҳ карда будам, гӯшта намак карда будам, ҳамаша дили ҷигара бо камтар дига бо ҳамроҳи болгарӣ ва помидор бо ҳамроҳ мекунам.
намаку мурча. баъд намекобем духтаро анами хел баъд кришкаша меандозем. вақти пиёза ҳамроҳ кардем як бор мекобем, боз пиёз ҳамроҳ мекунем, болгари, помидор, дигар намекобем. ба ҳамин худаш сок меброра, мепаза, пастар мемонем. ҳами аз худаш об меброра. умуман об ҳамроҳ намекунем. раҳмати калон дӯстони азиз барои дастгириҳотон, барои лайк мемонем, комментариҳои бениҳоят хубтон. миннатдорӣ хума баён мекунам. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. дар ғарибӣ будагиёра шуморо худованд нигаҳбон боша. аз ҳар бало офатҳо нигаҳбонтон боша. дар ватан будагиё худованд шуморам нигаҳбон боша. инам хел дӯстони азиз, ҳамеша шумо дастгирӣ мекунем, бо ман мотиватсия мегирам. инам хел видеоҳора тез барои шумо пешкаш мекунам. чанд рӯзе ки набудам, коро бисёр буд, тез навор карда натонистам. борони гариб, беҳад борони гариб бисёр шудистай. ҳеҷ ҷоам рафта намешад дар боронӣ, фақат дар хонаем. имрӯз дар навор мо зодури Зайнабҷона тамошо бурдем. шах худаш гуфт ки мара ҳичи накунед, мара тамошо бубарен. ҳами парка ҳами хали ҷора гудак чӣ хел наз мебинам. хайр рафтем, тамошо кардем. ҳамаш дар навор ҳастай нишон додам. хайр рафтем, бо шиштем якҷода. уҷош хай навор накардам, барое ки бефараи бад будам, наворкуниам фаромӯш кардам. бо мо бошед дӯстони азиз. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани ҳавлои сирхака барои шумо нишон медиҳам. усолам нишон дода будам. имсолам бо камтар сахттарша мекунам. усолаш сустар буд. дӯстони азиз, аз орд вобастагӣ дора сахтию сустиш. орд гирифтем иҷада 900 грамм, равған 500 миллиграмм, ним литр равғанай, як коса шакар, ним килоай 500 грамм шакарай, ба як қошиқи калон шакар гирифтагим барои даруни равған алоҳида. иҷада сироп тайёр мекунем бо ҳамроҳи обу шакар. иҷада сироп ҷӯшидан мегира. дигари дегда дег калонтарда пухтани ҳавлора сар. равғана мемонем тасп мегира. дар тасбуш як қошиқ шакара анамихел дар равғани гарм меандозем, сирхуш мекунем. баъд орда ҳамроҳ мекунем. анамихел орда кофтан мегирем. духтаро то сирх шуданша. сирхак шуд, баъд оба қандоба ҳамроҳ мекунем. қандоб дарав меҷӯша, мекушемша, бисёр намеҷӯшонем. ами ҷӯшид мекушем. иҷада анами силиконови кавлезак мара ғам дод, барое ки вақте ки оба андохтем сахт шуд, зури ин намерасида. бояд ба ҳами кафгири момагӣ, ҳами кафгирои пеши нақати бояд тайёр мекардем. кафгирои пеши нақати оҳаниқатӣ. ман кафгира дар даруни шкаф монда будам. вақти оба андохтам, то кафгирма гирифтам, удав ба ҳами кафгир карда будам. идав гуфтам ба силиконови кунам, дега нахрошам, ки ҳамун дегои пешинақатӣ мекардам, хуб мешуда ба кафгир, кофтанаш осон меша. то ман рафтам кафгирма кофтам, плита чихелай такшам букушиям, аллакай гармиш ҳастай. камтар намехе сирхтарак шуд тагаш. насӯхтака ба ҳар ҳол камтар хали як тарафи дег сирхтар шуд. хай ҳичи намефаҳмӣ. маззаш ҳамун ҳавло омадак. хурда мешава, созай 100%. ба ҳар ҳол камтар то ман кафгирда кошки пешимда мемондум. ман хиёлам ки ами силиконови кафгирако, кавлезако истифода бурданда мешава, ки не вақте ки вазбини вая гард ки вазбин шуд, зурш намерасида. камтар не ки сахтак идаф кардам, барое ки удафинам анамихе мулоимтарак сустак буд. ҳавлои нами кардагим и усолашай. ида 700 грамм орд андохта будам, ҳозирашда 900 грамм. дӯстони азиз, мо ина Зайнаба гирифтем ай мактаб, хона бурдестемша. ина лавоша помада кадай, ӯ детски помада будай, падаркаш кадай ҳамсинфуш. имрӯз рӯзи зодрӯзшай. хирсандай духтари ман 9 сола шуд. ина мерем ози хона. апашам амиҷай. ина апаш. дикаса рафтесте. помадаша бинем, бо гудако падарка мекадиам помадае. خیلی رم میشده.
сладости кадиан хами сладости зур нест. ина дӯстони азиз рафтаистем ай мактаб омадем. ҳаво хушрӯ кади рӯз чанд рӯз боронӣ буд имрӯз хела гарм хушрӯ ягонҷо бурои парк тамошо бурави зурай. инами дар маркази шаҳр қарор дорем. навори раҳа гуфтам и дафъаш гап занам фақат музика мемондам гуфтам қачақчақ када бирем. инами парки чӣ буд рӯдакӣ буд ҳамқа хушрӯ шудагӣ ай пеши Сомонида наздикай. инаиҷа ҳукумати нав хайли бисозам ба нишон метиём фасон бад шудестаем ҷаз даниёи нав ина боғи устоди рӯдакӣ. амхи дарахтои хушрӯрам овардагиам. инами дарахтора бинем дӯстони азиз необычный дарахт. оли ами парк ягон рӯз духтаро миём нишонтон метиём ҳамқа хушрӯ шудагия дака гарм шудестай ҳарс рафта мешавад. бо ами борон мебора ҳамхе борони сахт бо чанд рӯз меистем. ами баҳор беҳад борон бисёр шуд. ака ӯ сол ман набудам пурсидам мегани хе борон набуд. и баҳор боронгарӣ. ози мо ами тарафи чӣ да домпича да я магазинай ҳамунҷа мужской магазинай қати мардак мерем либосоша я бубина маҳкул кунам мегирахташта ба мастерок ам амиҷа духтаро бисёриҳо мепурсидам мастеро ки дар марказ будагиш инамиҷа наздика инами дома десен доми якумгине дуюмгиш анамуда пушти ҳамуда инамихе ай ӯ софтова хушрӯ наветова тараф офтоб рӯшанигалистай. ина дӯстони азиз парк омадем. парки Мироненко профсоюзда. ина имрӯз зодрӯзи Зайнаб буд. Зайнаба вай овардем ки ҷое ки хос ҳамунҷа овардем ша ҳами парк гуфтак. ина парки пеши маркази ошай. инаи даштем калисо даштем торик буд қа сёмка кардам ки хушрӯ намеомадай ай боло буд. баъд гуфтам хали маҳкама кайдранаш намешавад рӯзонада мумкин хушрӯ бутова. инайда гудакиёмна ба ёд овардем хушрӯ хай ҳама каса шудем. ина и тарафаш иҷа якум бор омадем ай пеш мегузаштем ами калисои калонша дида буд ҳавасш мекард ина овардему шишт умедиш канда шуд ина ёшта бошидеста иҷа да бинем бохай чан амуда ёзи нишон метиям. خالی بود اکو
qarib talxi kaf shida. Ijara mashtagi budam. Ha. Vaqti ich brava qarib to'xira raftagi bud. Men tarsiyam xijillik mepara. Ijada dixtashtagi budam. Va qasdi dordan ki dadganash natarzi sabudam yaxshidish va qasdi Shu tarsidi ya, ranguru diga xeshid. Dadırını da berin diga budi ya, kamtar. Tarsili. Ne? Ne? Meforad bu biyoyu. Kafara. Aşuşeli Zaynab, gittim ya, çıkıp qarib tarsi.